Зимистон мерасад. Аз дур бар ёди мани шаҳрӣ кӯҳистон мерасад. Модар, дар ин ҳолат чӣ ҳоли ту? Ҳанӯз андар сари хирман ба роҳи ман назар дорӣ, ки меоям ба дидорат? Намеоям. Фидоят ман, бубахшо. Ин зимистон ҳам барои ту чу фарзандони мардум дарзаи ҳезум наовардам, кафе гандум наовардам. Чӣ созам, модаро, ҳоло ки дар бозори шаҳри мо китоби шеъри шоирро агар гиранд, баҳри пистапечонист. Тарозуҳои ин ҷо лоиқи бори муҳаббат нест. Ман ҳам то ҳанӯз он саркаши дарёдилат ҳастам, ки бори нақди ҷонамро ба ин савдо нахоҳам дод, таманнои баландамро ба пастиҳо нахоҳам дод. Модарҷон, бароят ин зимистон ҳам китоби шеър хоҳам бурд. Медонам, ки ту раҳтӯшаи фарзанди раҳгумкардаи худро мисоли пораи ноне ба чашмони писарбемор мемоливу мебӯсиву мегӯӣ: «Худоро шукр, аз шеъри ту бӯи меҳр меояд». Зимистон мерасад, модар.